дар нишаст қайд гардид ки дар давраи ҳисоботӣ дар мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон 1730 адад муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ба ҳуқуқӣ ворид гардида ба қайд гирифта шуданд ки 282 муроҷиати хаттӣ, 1429 муроҷиатҳои шифоҳӣ, 12 муроҷиати электронӣ ва 7 муроҷиати телефонӣ мебошанд. тибқи ҳисоботи воҳидҳои сохтории мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон соли 2024 71 муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ба ҳуқуқӣ аз ҷумла 30 адад дар дастгоҳи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ва 41 адад дар намояндагиҳои ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ҳалли мусбии худро ёфтаанд. зикр гардид ки дар ин давра кормандони мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар 284 конференсия, мизи мудаввар, семинар, нишасти матбуотӣ ва дигар чорабиниҳо оид ба ҷанбаҳои гуногуни ҳуқуқ ва озодиҳои инсон иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳамзамон қайд гардид ки яке аз аввалинҳо шуда бо иқдоми ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 23 майи соли ҷорӣ бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ мизи мудаввари ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи нақши калидии ташаккули маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар давлати ҳуқуқбунёд бо иштироки намояндагони вазорату идораҳои давлатӣ, созмонҳои байналмилалӣ, доираҳои илмии ватанӣ, сохторҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва васоити ахбори омма ташкил ва гузаронида шуд. соли 2024 4 шумораи навбатӣ ва 2 шумораи махсуси маҷаллаи ахбори ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 декабри соли 2023 ва бахшида ба 15-солагии мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва нашр карда шуданд.